موجود شده موزی تنهای ما تنهایت شیچ خیلی میخواست توی ما و دگانایت گفتی بگرد قطعی همه کار ندارم نمیکنم جنگ ما گفتم لبای کار که نمیزنم زنگ ته گفتی که ما میرم گفتم پناهت به خدا گفتی نکو گفتم دیدنت نمیخوام حتی ته شکستی اومد ته کندی سپچکاتا کی پدر کای زود روز ربط ما партовтум чалама ки падаркаите бъд 27 февралда вроди кудак не сем неки кудак бози каде май даруно нишон надодесем чига пое гуфтам бовар каде могапшона нафамидем во меган ай бахилишона алам доре меқапем хидмона нареза ашкамоноли ай пешема втда сухтан рашкамо шапталаби тирезада малаби стеке барда баҷо мекнем ашкамона таги борони тарда он нигоҳ дора телефона интизори смс ман нигоҳ дорам шишара куҷо дар ихтесе дил мегая зангаш биза биков ягон ваҳона бофам бар қаср ягон ҷо рафта ё шишта дахона у нигоҳ дора телефона я дилаш мега занг за ку бофаму ушора ё пиёна ё ки банк зад яке набара ягон каса кайфай за ёб мера яке дилша ёва дига кас ма ёб мерам ма ягон бона наёфтам барои зангзанӣ бад ма ягон хона кофтам барои банкзанӣ ки ма бизанам банга фикрда мерам ганда бад ма мезанам зангам у бага банда яке ма пурсам ки буд яке кори чи бага яке у ёд накарда боша мара ҳарчи бага нема намезанам занг то хал мекунам анда сӯзам то хал мекунам гардарда ҳис кунам дар тамоми юзвам у шиштаги дар дарса телефонаш беовозе дам ба дам синистум каш ба умед нигоҳ медоза нигоҳ мекуна ойлам нас ягон смс пропушка накардам дарсе кадом алим даю фаромӯш кард у шиштаги дар дарса неки дастан дига фикра гуфт бади даст хидам занг мезанам мегум бетиқинда гуфт ма анде пас бушам неки қатъиям умонум гуфт ма ёдаш кардам чизе будамаша мефаҳмонум бад бо фикр кард ки яке занг занам навардора яке дилаш монде қатъи ма бидан нудам нафора мумкин барои ами як борам хидаш занг назад мумкин ма дар кораш нестам ман хела фикру дасар ақала найдагонам напарсид чин ма дар кораш нестам ма дар дилию беҷоям нахоҳ як бор накарда боша фикри қасола ки май пуштию гардондам чанд астақола нахоҳ як минут барои пурсидани ма наёба вақт ма барои ӯ гузаштам ай гапи очам ай бах сахт раси дили нозуки духтарак зиёшид ноумед хона рафта ба гапҳои модар ризо шидак ба гирифтани бачаи амакаш бад ма аму парини беақли ахмақаш занг задам неки нагуфтам ки чӣ хеле ҷоном недоволни овоз гуфтам ман дар таги домдам зарядник дар дастар монда буд ба ягон кас роиш ки духтарака пири ошид чашмои химориш ку хиртақаш пиршид гап зада натонист телефонакаш дагонаш оварда гуфт беақли та надори баъди қаҳрӣ будан як бор дӯстдориш накардӣ нагуфтӣ хидаш биёра дидор биниш накардӣ ки охирон дидортон меши дура шуметан ҳами чанда этереза симкартара фирмета ваҳ бля намедонам чӣ гуфтан ма намедонам чӣ хе фаҳмонам и қиссаи туфтама ма гуфтам ма мебонамаша хидаш гап мезана неки ӯай ҳаёти наваш мара хат мезана мухлистарам ранги маи ёзи занг забу